дар дунёи мо ҳаст одамоне ки аз дигар одамон дида куллан фарқ доранд. Ҳамада салом бародаро, хуш омадем ба канали Азам блог. дар ин видеоролик дӯстон ман ба шумо одамони ғайриоддиро нишон медиҳам ки инҳо аз дигар одамон дида куллан фарқ доранд. тайёре дӯстон, тайёр бошед, видеоролика сар мекунем, рафтем. Валерия, ин духтар бо номи кукла Барби дар ҷаҳон хело ҳам машҳур аст. Чӣ қадр ки дест додем дӯстон, ин духтар хело ҳам ба куклаи Барби монанд аст. Лекин чашмони ӯ сиёҳ аст ва ин духтар барои ба кукла монанд шуданаш аз линза истифода мебарад. Ва ин духтарро аз сабаби ба куклаи Барби хело ҳам шабоҳат доштанаш ба китоби рекордҳои Гиннес ҷой карданд. Маркус Рул. Чӣ қадр ки мо медонем дӯстон, ин намуд одамон, яъне одамони качок дар дунёи мо хело ҳам зиёд ҳастанд. Аммо инро барои он мон дар ин видео ҷой додем ки китви ин шахс хело ҳам паҳм аст ва ягон бодибилдинг ба қадри ин нест. Ин одам худаш мегӯяд ки ман мехоҳам фақат пушти ман аз дигар одамон дида хело ҳам бартарӣ дошта бошад. вазни ин шахс 110 килограмм мебошад. Мозес Линхем ин шахсро дар китоби рекордҳои Гиннес ҷой доданд. Медонанд барои чӣ дӯстон? Барои он ки ин шахс метавонад пойҳои худро ба кадом тарафе ки хоҳад тоб диҳад ва ин шахсро номашро марди резинӣ мемонанд. Поли Потен. ин духтар яке аз духтарони вазнинтарин дар ҷаҳон мебошад ва ин духтар худаш аз вазни худаш розӣ нест, гарчанде ки вазни ин духтар ӯро ба китоби рекордҳои Гиннес даровардааст. вазни ин духтар 380 килограмм мебошад. чӣ коре ки ин духтар хоҳад бикунад, инро ба ёрдами дигар одамон мекунад ва ҳатто ӯ аз як ҷо ба ҷои дигар худаш рафта наметавонад. Ҷанга Бахадур Данги. ин шахсро дар китоби рекордҳои Гиннес дароварданд ба унвони марди хурдтарини дунё. қадди ин мард 56 сантиметр мебошад ва вазнаш бошад 12 килограмм. Супатура Сасулфан. ин духтарро дар китоби рекордҳои Гиннес ҷой доданд барои он ки ин духтар на танҳо дар сараш, балки дар рӯяш ҳам мӯй дорад. ва чӣ қадр ки мо медонем дӯстон, дар рӯи духтар ин кор ғайри мумкин аст. аммо ин духтар аз зиндагии худаш розӣ аст. олимон мегӯянд ки дар тамоми дунё ин гуна духтарон танҳо 50 дона ҳастанд ва ин духтар ҳам яке аз онҳо аст. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боварӣ дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба канали мо ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед дӯстон, чунки дар оянда шуморо видеои беҳтарин интизор аст. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.